Санаи 24 июни соли равон тахминан соати 12 ронандаи автомошини тамғии «Газел» аломати қайдалтияш TG3079 VV02 Фаррух Ёрматов сол таваллудаш 1990 сокини ноҳияи Ҷаббор Расулов ҳангоми ҳаракат дар километри 230 роҳи нақлиётгарди Душанбе Хуҷанд Чаноқ ҳудуди ҷамоати деҳоти Зарҳалоли ноҳияи Истиравшан бехатари ҳаракат дар роҳро таъмин кардан тавониста ба самти муқобили ҳаракат баромада ба автомошини тамғии Opel Astra аломати қайди давлатияш VN 396902 RT таҳти идораи ронанда Валиҷон Умаров сол таваллудаш 1977 истиқоматкунандаи шаҳраки Меҳнатободи ноҳияи Зафаробод бархӯрдааст. Дар натиҷаи садамаи мазкур ронандаи автомошини тамғии Opel Astra Валиҷон Умаров аз ҷаҳатҳои ҷисмонӣ бардоштааш дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат расида, мусофиронаш Идигул Сайдалиева соли таваллудаш 1985 сокини шаҳри Душанбе ва ноболиғ Ҳилола Раҳмонқулова соли таваллудаш 2004 истиқоматкунандаи ноҳияи Зафаробод хонандаи синфи чоруми мактаби таҳсилоти миёнаи умумии рақами 45 ноҳияи мазкур ҷароҳатҳои арқили ҷисмонӣ бардошта барои муолиҷа гирифтан ба беморхонаи марказии шаҳри Истиравшан бистарӣ карда шуданд. Айни замон барои муайян намудани сабабу шароитҳои ба содиршавии ин садамаи ҳалокатовар мусоидаткунанда аз ҷониби шӯъбачаи тафтишоти шӯъбаи вазорат дар шаҳри Истиравшан санҷиши пешакӣ гузаронда шуда истодааст. Бо таҳия намудани гузориши мазкур роҳбарияти шӯъбаи бозрасии давлатии автомобилии раёсати вазорат дар вилояти Суғ аз ҳамаи иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ махсусан ронандагони воситаи нақлиёт талаб менамояд ки зимни идора намудани нақлиёташон бо диққат ва бо интизом буда сари ҳар қадам ба талаботи қоидаҳои ҳаракат дар роҳ риоя намоянд ки он гарави бехатарӣ ва ҳифзи ҳаёту саломатии атрофиён аст.